фарзанди ту бояд хизмат кунад. барои чӣ хизмат кунад? чаро давлат масъулият эҳсос накард ки то 18 сол кӯдакро дастгирӣ накард? чаро? вақте ки падару модар худаш натавонад ки ҳуқуқи кӯдакашро ҳимоят кунад, ӯ чӣ гуна падару модар аст? вақте ки падару модар наметавонад ки ҷомеаро водор созад ки ояндаи кӯдакаш бояд дурахшон бошад, пас ӯ чӣ гуна падару модар аст? вақте падару модар мебинад ки ҳуқуқҳои тифлаш, кӯдакаш, навзодаш аз ҷониби дигар аъзоёни ҷомеа поймол карда мешаванд, ӯ чӣ гуна падару модар аст? ассалому алайкум дӯстони азизам. имрӯз рӯзи 1 июн аст ва вақте ки аз саҳар хостам вобаста ба ҳодиса воқеое ки солҳои гуногун дар саҳифаи таърих дар рӯзи 1 июн ҳамин гуна як рӯзе сабт шудаанд маълумот пайдо кунам, дар қисмати иду ҷашнҳо 3 санаи таъкидие ки ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ пешниҳод карданд солҳои гуногун ки дар ҳамин рӯз рӯзи 1 июн қайд карда шавад, бароям ҷолиб намуд ва ба андеша кардан водорам сохт. анакнун бибинед 3 санаи таъкидӣ ба ҳамин рӯз рост омадааст. шир, истеъмоли шир, зарурати истеъмолӣ кардани шир ва муҳимият будани ана ҳамин як навъи ғизо дар чӣ гӯем занҷираи ғизои инсонӣ ки аз ҷониби созмони милали муттаҳидин эътироф шудааст. дуюм, рӯзи падару модар, рӯзи волидайн ки бояд ғизоро ба кӯдакаш бирасонад, бояд дар ҳифзи ҳуқуқи кӯдакаш саҳмгузор бошад. ва саввумин, рӯзи ҳифзи кӯдакон. анакнун фикр кунед, 70 сол шуд дар тамоми дунё мардум мубориза бурда истоданд барои беҳтар кардани шароити будбош зиндагонии кӯдакон. ман аз таҷрибаи чандсолаи пеши худ ҳаминро гуфта метавонам ки дар ин рӯз мумкин ман дигар он қадар вақти тамошо кардани телевизион, барномаҳои радиоӣ ва хондани мақолаҳои дар матбуот чоп мешуда надорам. фақат аз таҷрибаи пешинам мегӯям ки одат аст дар васоити ахбори омо ки як чӣ гӯем акунун сарпарастии ташкилотҳои байналмилалиро мегиранд ва вазифаашон фақат тарғиб кардани корҳои анҷом додани ин ташкилотҳои байналмилалӣ аст. хуб, масалан юнисеф ҳамин корро дар тоҷикистон кард, ана қадар маблағ ҷудо кард, ана ин ҷои хел шуд, ана ин дар таҳия кардани қонунгузорӣ фалону беҳмадону инувай хеле як ҳисобот медиҳанд гӯё ва ё проблемаеро гӯё ҳамин хел баён мекунанд ва дар баробари ин нишон медиҳанд ки ана бубинед ки як роҳи ҳаллашро ёфтем. вале аксаран дар муддати ана ҳамин як 30 соли истиқлолияти давлатие ки мо акнун дорем, ягона проблема ва мушкилоте ки дар оилаи тоҷик ҳаст, аз мадди назар дур мондааст. ин ҳам бошад боз ба таълиму тарбия овардани кӯдакон аст. ғизои дуруст таъмин кардан ба кӯдакону наврасон аст. зеро бузургони мо беҳуда нагуфтанд ки хишти аввал чун ниҳад меъмор каҷ, то ба охир меравад девор каҷ. кӯдак ба дунё меояд, падару модар худ ғизои дуруст надоранд ки истеъмол кунанд, дар ҳоле ки мебояд ба кӯдак ғизоҳои серкалория аз витаминҳои гуногун бойро таъмин кунанд. вале кӯдакони мо аз чӣ? худо кунад ки он ҳам агар шири тозаи гов бошад ва ё ҳеҷ нашуд, падару модар чӣ кор мекунанд? ба ним литр шири гов 1 литр об якҷоя карда баъд ба кӯдак медиҳанд. дар таркиби ин шир акнун чӣ мемонад? аз он ҳама ғизоҳои зарурие ки дар шакли нану малюткаву дигару дигаре дар мағозаҳо фурӯхта мешавад, на ҳама имкон доранд ки харидорӣ кунанд, чун таркибашон дар воқеъ аз витаминҳо бой аст, вале нархашон нархи ҳангуфт аст. пас кӯдаке ки ба воя мерасад номукаммал аст, устухонаш пурра нест. пас ӯ чӣ гуна баъд як насли солим ба воя мерасад? падару модар бошад хомӯш. баъд кӯдак ба синни 18 солагӣ расид, давлат ҳозиру нозир барои ватан акнун бояд хизмат кунӣ мегӯяд агар ҷавон писар бошад. хуб, қабул аст барои ватан хизмат кардан дар кор, вале барои чӣ давлат то оне ки кӯдак ба дунё омад, то 18 сола шуд, масъулияте эҳсос накард? барои чӣ дар рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон мо ҳамин мавзӯъро баррасӣ накунем? пешак дар замони шӯравӣ мо шумо шоҳид ҳастем ки барои ҳар як кӯдаки ба дунё омада давлат, иттиҳоди шӯравӣ маблағ ҷудо мекард. 12 рубла буд, боз намедонам 40 чанд рубли дигар. барои модарон ширпулӣ гуфта ҷудо мекард. ва то ба 2 сола ё 3 сола шудани кӯдак деталак, як нав
ғизои ширӣ аз витамин бой дар дилхоҳ бунгоҳи тиббии маҳаллаҳо мавҷуд буд, ки ба кӯдакони то 3 сола ғизои зарурӣ дода мешуд. акнун табобати бепулаш он тараф истад. имрӯз бошад чӣ? имрӯз хуби хуб вақте ки агар як коргари соҳаи буҷавӣ бошад, хуб акнун модараш вақте ки агар кор кунад, ӯ ба рухсатӣ декрет мебарояд барои таваллуд кардан. барояш як нав ҷубронпулӣ медиҳанд. баъд аз таваллуд шудан як маблағи ночиз ҳам бошад, акнун ширпулӣ медиҳанд. бо ҳамин тамом барои чанд моҳ. лекин агар дар қиёс бигирем, ҳамин занҳое ки кор мекунанд дар мақомотҳои гуногун чанд фоизи аҳолии тоҷикистонро ташкил мекунанд? аз ҷумлаи занҳо агар ба фоиз бигирем, мумкин 10% ё 20%, вале 80% он занҳое ки таваллуд мекунанд ҷои кор намекунанд. онҳо аз ягон ҷо кӯмакпулӣ намегиранд. барои онҳо касе ширпулӣ намедиҳад. вале агар писарашон калон шуд, баъд аз 18 сол ҳукумат чи аст? ҳозиру нозир аст. ҳукумат аллакай мехоҳад ки фарзандаш барои ҳимоя омода бошад. вале фарзанде ки ба мисли фарзанди угай ба кӯча партофта шуда буд, содиқона хизмат мекунад? ва ё имрӯз касе мегӯяд ки хайр, акнун ин проблема аст, мушкилот аст, дастнорасӣ аст, ҳукумат дар муддати ин 30 сол ҳанӯз ҳам ба по нахеста аст, вазъи иқтисодияш ҳанӯз хуб нест, вале акнун то 30 сол нашуд, баъд кай мешавад? аллакай насле ки таваллуд шуд 30 сола шуд. агар майлаш аз соли 2000 ҳам гирем, агар соли 1997 аллакай дар ҷумҳурии мо сулҳи саросарӣ ҳукмрон шуд. дар муддати ин 23 сол оё мо натавонистем вазъи иқтисодии худро беҳтар кунем? оё касе аз намояндагони парлумон натавонист қонунеро вобаста ба ҳифзи иҷтимоии модару кӯдак пешниҳод кунад? оё касе натавонист аз ҷониби худи ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳаққи кӯдакони худашро талаб кунад? не, ҳама хомӯш. гӯё ин як чизи маъмулӣ аст. кӯдак то синни 18 солагӣ ба касе дар кор нест, фақат ба падару модараш. ана ҳамин бадбахтӣ аст ки вақте падару модарон мехоҳанд рӯзгори кӯдакашонро ба субут бирасонанд, оянда ба мисли эшон хору залил нашаванд, мегӯянд бихонад фарзандам. боз ҳам аз рӯи қонун таълиму тарбияи кӯдакону наврасон бепул аст. аз рӯи қонун. вале куҷо, дар кадом як мактаб диде дар ҳудуди тоҷикистон ки кӯдак бепул таълим гирад? падару модар ба дунё меоваранд, худашон мехӯронанд, мепӯшонанд бе ягон кӯмаки давлат. мабодо бемор шавад бидуни кӯмаки давлат, худашон қарз мекунанд, қавола мекунанд, кӯдакро табобат мекунанд. ба синни мактабравӣ баробар шуд кӯдак, боз 1001 роҳу восита кофта, барои ба мактаб мондан боз пул медиҳанд. ин боз таънаву таборак накунед, воқеият аст. вақте ки ҳуҷҷатро барои гирифтани кӯдак ба мактаб мебарӣ, бо баҳонаҳои гуногун, барои делааш пурте, барои варақаи шахсият, личные карточка мегӯянд, барои сураташ пурте, барои пур кардани коғаз пурте. акнун як чой пули дигар ҳам парто гуфта, пули зиёде аз падару модари кӯдак мегиранд. хуб, инаш амри бахайр. дар муддати 11 соле ки кӯдак мехонад, ҳар рӯз падару модар масрафоте доранд. ҳамхел не? ҳам барои бур, барои журнали синф, барои тозагӣ, барои чӣ мегӯянд акнун бо? барои таъмири мактаб. хуб, боз 1001 пули дигар. баъд комитети падару модаронро ҳоло ташкил карданд. ин дуздии қонунӣ. акнун як хушомадгӯеро мемонанд, мегӯянд муаллима имрӯз зодрӯз дорад, пулашро ҷамъ карда диҳед охир. акнун ин инициативаи худи падару модарон. ба ҳамин минвол кӯдак ба синни 18 мерасад. ҷавон, наврас. акнун таънаву табораки мақомот сар мешавад ки фарзанди ту бояд хизмат кунад. барои чӣ хизмат кунад? чаро давлат масъулият эҳсос накард ки то 18 сол кӯдакро дастгирӣ накард? чаро? вале имрӯз акнун даъвӣ дорад ки кӯдак наврасе ки ба воя расид бояд хизмат кунад. ин саволе аст ки бояд ҷавоби худро ёбад. имрӯз акнун он 30 сол куҷо рафт ҳаволааш ба худо? вале аз ин рӯз эътиборан акнун мо шумо бояд талаб кунем. барои он кӯдаконе ки ба дунё меояд, давлат акнун бояд масъулият эҳсос кунад. давлат бояд шароит муҳайё кунад. ғизои модару кӯдакро дуруст таъмин кунад. ва дар ҷои дигар як масъалаи дигар аст. дар ҳамин деҳаҳо, шумо дар замони шӯравӣ вагонам дар ёд доред ки дар ҳар як деҳа ё ҳадди ақал ҳеҷ намебуд, дар ҳар як калхоз
یک تا باغچه بچگانه بود. در مدت این 30 سال بعد از پاش خوردن اتحاد شوروی، راهبران کلخوز و جماعت‌ها حرامخورها تیشه بر ریشه آن همین ملت زده مؤسسه‌های تعلیمی تا مکتبی را، باغچه‌های بچگانه را فروختند. من با فکت‌ها نیز می‌توانم از این گونه فروخته شدن باغچه‌های بچگانه مثال بیاورم. در آن همین روزی که روز بین‌المللی حفظ کودکان گفتند، روز جهانی والدین گفتند، روز جهانی شیر گفتند، تشکیلات‌های گوناگون سازمان ملل متحد باید به این مسئله ما و شما رو بیاوریم. طلب کنیم که من بعد حکومت مسئولیت احساس کند. حکومت برای غذای درست دادن آن طفل، آن شهروندش که نو به دنیا میآید در عائله یک کمبغل باید اقدام می‌ورزد. حکومت برای درست به وای رسیدن طفل تا به سین مکتب مبلغ جدا کند تا پدر و مادر فقیرش محتاج یک بردنان نشوند، محتاج همسایه نشوند، محتاج یک ثروتمند نشوند که از کجا برایشان یک خیرات میآورند و برای این کودک ایشان غذای درست بخرند. و سین نورسی تا به بلاغت رسیدن و ختم کردن در مکتب باید دولت تخصص آنها را معین کند که این کودک قابلیت چی دارد، قابلیت به فنهای ریاضی دارد و یا قابلیت به علمهای گومانیتری. الکی باید دولت خودش از بین این مردم جدا کند کادرهایی که آینده میتوانند تاجیکستان را پیش ببرند. چقدر کادر میگوید؟ من متاسفانه در یک نوار تماشا کردم در شبکه‌های اجتماعی، یک کسی میگوید که ختم کرده اینترنت جمهوریوی برای کودکان بالیاقت از صاحب 2 دیپلم هم میگوید اون جوان، ولی رو آورده است به مهاجرت، به کار سیاه. این مگر شرم نیست؟ حیا نیست که دولت پول صرف کرده است این گونه کادر را به وای رسانیده است، 2 دیپلم دارد ولی رو آورده است در مهاجرت است؟ این پول را به باد حواله دادن نیست؟ وقتی کادر را تربیت میکنی باید فکرش را کنی که در آینده این برای جمعیت باید خدمت رساند، نه به کوچه پرتایی که رود و حولی روس را برود، حولی نمیس را برود، عربه بکشد در بازارهای روسیه. انا بعد دولت حق دارد که بگوید من برای تربیت تو مبلغ صرف کردم، تو را به وای رساندم، تو را صاحب علم کردم، انا اکنون وظیفه توست که برای این دولتت، برای میهنت خدمت کنی. وگرنه این همه خدمت کردن ها برای چنین یک بی‌توجهی وطن نسبت به فرزندش دروغ بیش نیست دیگر. آن زمان فرزند صادقانه به وطن خدمت میکند که مهر و محبت حکومت و دولت را در روزگار خودش احساس کند. یک بار اندیشه کنید، حکومت شوروی با همان یک قدرت و تواناییش 70 سال حاکمیت کرده توانست. امروز شکر خداوند ما تاجیکان صاحب یک دولت شدیم. الکی 30 سالی دولتداری ما گذشت با اونه که ما پرابلم ها را پشت سر چشم میپوشیدیم. برای آینده چی میکنیم اکنون؟ امروز بار دیگر میگویم وقتی آن است که ما طلب کنیم تا مقامات برای نسل نورسی ما شرایط خوبی زیست و زندگانی را تأمین سازد. روز 1 ایون روز بین المللی حفظ حقوق کودک، روز 1 ایون روز جهانی والدین، پدر و مادر، روز 1 ایون روز جهانی شیر است که از جانب تشکیلات‌های گوناگون سازمان ملل متحد و دیگر تشکیلات‌های بین المللی اعلان و قبول شدند. پس در این صدد هر یک ما و شما باید حق خودمان را طلب کنیم. تا صحبت‌های دیگر در پناه خدا باشید.